дар соли қаблӣ варзишгарони Федератсияи миллии ушӯи ҷумҳурии Тоҷикистон дар як қатор мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта, аз қабили чемпионати ҷаҳон, сабқати осиёӣ, ҷоми кушодаи Аврупо ширкат варзида ба гирифтани 47 медали тилло, 17 нишони нуқра ва 27 ҷоизаи биринҷӣ мушарраф шуданд. илова бар ин барои аввалин бор ба дастпаравари Федератсия муяссар шудааст, то дар мусобиқоти ҷаҳонӣ унвони қаҳрамониро касб намояд. қаҳрамони барномаамон Элеонора Файзова дар тӯли корномаи варзишаш чӣ дар мусобиқаи дохил, чӣ дар сабқати байналмилалӣ аз худ таъссуроти амиқ боқӣ гузоштааст. мехоҳед аз ҳунари волои варзишгари духтари тоҷик маълумоте дошта бошед, пас моро ҳамроҳӣ кунед. Элеонора Файзова 16 сол дорад. Вай дилбохтаи якарбаи шарқии ушу мебошад. ҳине ки узви ин нави якарбаи шарқӣ шуд, ҳамагӣ 10 сол дошт. дар ин муддат тавониста бо амалу ҳаракатҳои зебо дар Федератсияи ушӯи ҷумҳурӣ эътибори хосаро пайдо кунаду дар чандин мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуравӣ дошта ва ҳатто байналмилалӣ натиҷаи назаррас нишон бидиҳад. Элеонора, то ҷое ки мо маълумот дорем, аллакай тӯли 6 сол мешавад ки шумо яъне дар ана ҳамин намуди варзиш, яъне намуди ушу машқу тамрин карда истодаед ва аллакай дар ин муддати 6 сол дар як қатор мусобиқаҳои дохиливу сатҳи байналмилалӣ дошта ширкат варзидеду ва натиҷаҳои назаррас нишон додед. хуб, мехостем бифаҳмем ки чӣ боис гашт ки шумо маҳз ана ҳамин намуди варзишро интихоб намудед? ман худ аз хурдии завқ ба ин варзиш завқу рағбати зиёд доштам. барои ҳамин ман бо ҳамроҳии модарам ба ин толор варзишӣ омада машқро шурӯъ кардам. дар рӯзи аввал яъне чӣ гуна шуморо мураббӣ қабул намуд ва кадом супоришҳоро дар назди шумо гузошт? супоришҳои осонро дар пеш ман гузоштанд ки на он қадар хуб иҷро кардам, барое ки ман ҳоло тасаввурот надоштам дар бораи ҳамин варзиш. чӣ қадар вақт сипарӣ гашт ки шумо то як андозаи нозикиҳои намуди ушӯро аз худ намудед ва аз усулҳои ин намуди варзиш бохабар шудед? ман дар муддати хеле тӯлонӣ аз худ кардам, чунки ушу санда ин варзиши хеле душвор аст. барои ҳамин ман ба осонӣ онро аз худ накардам. на ҳар як шахс метавонад ки то як муддати муайян, яъне то охир дар варзиш машғул шавад ё ин ки ин ё он намуди варзишро то охир идома бидиҳад. зеро баъзан варзишгароне ҳастанд ки ин тактикаву усулҳоро на он қадар хуб иҷро карда метавонанд ва роҳафтода мешаванд. шумо чӣ гуна ин усулҳоро иҷро мекардед? аз зудаи иҷрои ана ҳамин нозикиҳои ин намуди варзиш чӣ гуна мебаромадед? албатта ба ҳар як варзишгар сараввал душвор менамояд. ҳамаи варзишҳо бояд иродаи қавӣ дошта, бояд роҳафтода нашавад. аз коре ки иҷро кард агар натавонист, бояд роҳафтода нашавад, зеро боз мешавад ки он ба хубӣ иҷро карда метавонад рӯзе. агар дар бобати ташкили Федератсияи ушӯи кишвар ҳарф занем, ёдовар мешавем ки зодаи Тоҷикистони соҳиб истиқлол аст. аниқтар аз соли 1999 ҳамчун федератсия ба фаъолият шурӯъ намуд. бояд тазаккур дод ки ушу дар солимгардонии мардум таъсирбахш аст. нагуфта намонад ки яке аз сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ оммавӣ гардондани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ба шумор меравад. ин аст ки соҳаи варзиш ба шарофати истиқлолияти давлатӣ ба пешравиҳои зиёд ноил гардидааст. варзиш дар ҳаёти инсон, махсусан барои насли ҷавон, ҳамчун мактаби муҳими ҷаҳонфаҳмӣ ва тарғиби арзишҳои олии инсонӣ аз қабили дӯстиву бародарӣ, сулҳу озодӣ, эҳтиром ба миллатҳои гуногун ва ҳамкориҳои судманди байни кишварҳо хизмат мекунад. маркази ушу дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст. ҳамзамон ба ин нави якарба дар дигар минтақаҳои кишварамон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. хуб, ҳадафи аслии шумо яъне дар ана ҳамин намуди ушу унвони қаҳрамониро ба даст овардан буд ё ин ки танҳо шумо барои солимгардонии худ ин намуди варзишро интихоб намудед?
бале варзиш гарои саломатист, вале ман аввал барои саломатӣ буд. Баъд ман оҳиста оҳиста фаҳмидам ки мусобиқаам ин чизи хеле хуб асту ман мехоҳам ки бар мусобиқаҳои байналмилалӣ берун аз ҷумҳуриямон ширкат варзам. бо шумо буданд варзишгар духтароне ки дар он ҷо машқу тамрин мекарданд ва шумо онҳоро дидеду боз ҳам майлу рағбати шумо нисбат ба ан намуди варзиш зиёдтар гашт? онҷо духтарон набуданд, фақат писарбачаҳо машқ мекарданд. баъд аввалин духтар будам ки дар ин толори варзиш машқро шурӯъ кардам. дар ан ҳамин толори варзишӣ усулҳоро шумо яъне бо писарон иҷро мекардед. барои шумо мушкил набуд? барои ҳар як варзишгар мушкилӣ пеш меояд, вале ман ба ин мушкилӣ нигоҳ накарда корамро давом медодам. писарон нисбат ба ман эҳтироми хуб доштанд, зеро ман аввалин духтар будаму онҳо мисли хоҳар ба ман муносибат мекарданд. тавре маълум шуд, Элеонора нозикиҳои ушуро аз мураббии ҷавон Мавлон Сафаров меомӯзад. худи Мавлон дар Федератсияи ушу ба ҳайси мураббӣ кору фаъолият мекунад. Мавсуф аз соли 2000 ба тамрин шурӯъ кардааст. аз соли 2008 то инҷониб масъулияти мураббигиро ба ӯҳда мегирад. вай довари дараҷаи ҷумҳуравӣ ва дорандаи камарбанди сиёҳ дараҷаи дуюм аст. номбурда дар тайёр ва омода кардани ушучёни бо маҳорат низ муваффақ шудааст. аниқтараш шогирдонаш дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта аз худ таъссуроти хуб боқӣ гузоштанд. яке аз кори назараси мураббигиаш дар он зоҳир мегардад ки ба маҳфили ушу духтаронро ҷалб кардааст ва яке аз дастпарвари муваффақаш Элеонора мебошад. дар толори варзишӣ ки духтаро набудам, бо духтаро ман сару кор намекардам, ки духтароро қабул намекардам дар намуди машқ. мисол намуди ушу санда ки муорибаи талбатани хитоӣ мебошад. аз ҳамин сабаб ки усулҳои зарбаҳои дасту поча ки усулҳои гӯштинро истифода мебарад, ба духтар камакак мушкилӣ пеш меояд. дар аввал бо модараш гуфтем ки аз намуди ҳамин намуди ушу санда ки мебарояд намебарад, мо гуфтем ки хубуш аввал тӯли як ҳафта мисол машқу тамринро давом диҳад, баъд мисол мебинем ки агар кӯшиши ғайрат кунад, мисол ҳаракатҳои хубро нишон диҳад, дар оянда мебинем ки чӣ гуна мисол истеъдод нишон медиҳад дар ҳамин тӯли як ҳафта. чӣ қадар вақт сипарӣ шуд ки шумо яъне барои дар мусобиқа ширкат варзидан омода шудед ва мураббӣ бо як боварии комил гуфт ки Элеонора омода аст ки дар ана ҳамин мусобиқа ширкат варзад? баъд аз 3 моҳ ман хеле хуб омода нашуда будам, вале ман дар мусобиқаи шаҳрӣ иштирок кардам. ва дар он мусобиқа иштирок намудед, бори аввал буд, чӣ гуна эҳсосот шуморо фаро гирифта буд ва чӣ гуна натиҷа нишон додед? ман аз сабабе ки хеле хуб тайёр нашуда будам, дар он ҷо сазовори ҷои дуюм гаштам. хуб, мехостем эҳсосоти шуморо бифаҳмем. чӣ гуна худро ҳис намудед? ин бори аввал буд ки шумо дар як мусобиқа иштирок намудед, дар он ҷо чӣ қадар мухлисони зиёд буданд, чӣ қадар варзишгароне буданд ки аз шумо дида таҷрибаи онҳо зиёдтар буд, тарсу ҳарус буд дар вуҷуди шумо? бале, дар ҳар як варзишгар аввалин бор метарсад, вале агар дар чандин мусобиқаҳо иштирок кардан гирад, тарси ӯ гум мешавад. Элеонора, чӣ гуна ки шумо қайд намудед, яъне ягона варзишгари духтаре ки дар намуди ушу санда дар мусобиқа баромад намудед, ин шумо будед. ва мехостем бифаҳмем ки дар ин мусобиқа бо писарон шумо қувваозмоӣ кард? бале, ман аввал бо писарон қувваозмоӣ мекардам, баъди чанд муддат боз духтарон зиёдтар шуданд, ман боз бо духтарон муҳориба мекардам. мушкилӣ пеш меомаду ман ба ин мушкилиҳо аҳамият намедодаму саъю кӯшиши худамро идома медодам. чӣ гуна итминон доштед, то куҷо боварӣ доштед ки мақоми дуюмро касб менамоед? яъне ҳадафи шумо танҳо дар ан ҳамин мусобиқа иштирок кардан буд ё ин ки ҳатман як мақомеро касб намудан?
аввал ман дар ин мусобиқа боварии ҷиддӣ надоштам ки ман сазовори ҷои дуюм мегардам. албатта бо писарон муҳориба кардан ин кори ҳар кас нест. барои ҳамин ман муаллим маро хеле хуб пазируфт. новобаста ба машқу тамринҳои душвори ушу Элеонора тоб овард. ба ҳар як имову ишораи мураббӣ бо диққат гӯш меандохт. ин буд ки дар зарфи начандон тӯлонӣ ба яке аз варзишгарони фаъол табдил ёфт. албатта дар ин самт заҳмати мураббияш аввалин дараҷа аст. чуноне мегӯянд мураббӣ бояд муносибати самарабахш боварикунандаро бо варзишгар ташаккул дода тавонад. дорои малакаи шаҳри эътимодноки маводи таълимӣ бошад. намоиши роҳҳои техникӣ тактикиро ташкил карда ҷараёни таълим ва машқкуниро назорат ва таҳлил карда тавонад. тавре ки ба мушоҳида расид қисми зиёди машқварзонро кӯдакону наврасон ташкил медиҳанд. албатта барои ворид кардани онон ба ҷаҳони варзиш аз мураббӣ пеш аз ҳама меҳнати зиёд ва таҳаммул гароиро тақозо медорад. дар мусобиқаҳо аз сабабе ки духтарон кам буданд ва духтарон набуданд дар намуди ушу санда, Файз ва Элеонора бо бори аввал дар мусобиқаи шаҳрӣ бо писарон рақобат кард ки дар он ҷо мисол аксарияти писаронро мағлуб кард ва дар он мусобиқаи шаҳрӣ сазовори ҷои дуюм шуд ва хеле ин хурсандовар аст ки варзишгари бону духтар бо писарон рақобат мекунанд, хеле писаронро мағлуб мекунанд ва хеле ин мо гуфтем ки дар оянда ин варзишгар духтар хеле натиҷаҳои хуби варзиширо ба даст меорад. намуди ушу саҳандаро аллакай то як андозае аз худ намудед ва дар ин намуд каме устувортар шудед. чӣ қадар вақт сипарӣ шуд ки нозикиҳои ушу тавлуро аз худ намудед? ман дар муддати хеле зиёд нозикиҳои ин ушу тавлуро аз худ намудам, зеро ушу тавлу аз ушу санда дида хеле каме душвортар аст. барои ҳамин ман дидам ки духтарон дар ин соҳа бисёранд. баъд ман рӯ овардам ба ушу тавлу. хеле хуб. аз намуди ушу тавлу дар кадом мусобиқа бори аввал иштирок намудед? дар намуди ушу тавлу ман дар аввалин бор дар мусобиқаи шаҳрӣ иштирок кардам ва дар он ҷо сазовори ҷои аввал гаштам. чӣ гуна шумо тавонистед ки мақоми аввалро аз худ намоед? зеро намуди ушу тавлу аз ушу санда дида каме мушкилтар аст. ман бо саъю кӯшиши зиёд ва ҳар рӯз тамрини худро ҷиддӣ меқабидам ва аз ҳамин сабаб ман сазовори ҷои аввал гаштам. то ҷое ки мо маълумот дорем, ҳамроҳи шумо дигар варзишгар духтарон низ машқу тамрин менамоянд. шояд Элеонораро дида онҳо ба худ як идеале шумориданду ба толори варзишӣ омадан машқу тамринро шурӯъ карданд. бале духтарон ба ман дида онҳо мехостанд ки мисли ман чемпион шаванд ва духтарон низ ба ин намуди варзишам рӯ оварданд. дар намуди ушу санда шумо қувваи худро санҷидед ва дар намуди ушу тавлурам яъне қуввасанҷӣ кардед. кадоми аз инҳоро ба худ интихоб намудед ки дар оянда дар дигар мусобиқаҳо аз рӯи ин намудҳо баромад намоед? ман то ҳоло дар ҳамаи мусобиқаҳо аз рӯи ин ду намуди варзиш қувваозмоӣ мекардам ва то ҳол мехоҳам ки боз ҳардуи онҳоро ҷиддӣ аз худ кунам ва дар мусобиқаҳои берун аз ҷумҳуриямон иштирок кунам ва сазовори ҷойҳои намоён гардам. дар намуди ушу тавлу ҳар як варзишгар бо як асбобе ҳунарнамоӣ мекунад, яъне баромад мекунад бо як шамшер, бо чӯб. мегуфтед ки дар мусобиқаи аввалини худ бо кадом асбоб шумо ҳунарнамоӣ кардед? ман аз сабабе ки таҷрубаи зиёд надоштам, ман сараввал аз чайнсан шурӯъ кардам, зеро чайнсан ин бе ягон асбоб аст ва ман мехостам ки сараввал бе ягон асбоб иҷро кунам намуди варзишам. ба ҷуз шаҳри душанбе фаъолияти ушу дар шаҳри хуҷанд ҳам назаррас мебошад. ҳамин аст ки ҳамасола дар ин минтақа мусобиқаҳо доир мегардад. Элеонора ба шаҳри бостонии хуҷанд низ сафар кардааст, аммо ӯ хеле хуб дарк намуда буд ки мусобиқаи ҷумҳуравӣ аз сабқати ширкат варзидааш то кадом ҳад тафовут дорад, вале ин барои фатҳ кардани қуллаи Мурод монеаеро эҷод накард.
дар шаҳри хуҷанд яъне ки варзишгарон бо намуди риштаи ушу тавлу бисёр маҳорати хуб доранд ва ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кардан дар мусобиқаҳои дар чемпионатҳои ҷаҳон иштирок кардан ва номи шарафи ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоштаганд. Элеонора, мехостем бифаҳмем ки боз дар кадом мусобиқаҳо шумо иштирок намудед? بعد از مسابقه شهری من به ولایت سوخت خوجند رفته در آنجا که مسابقه جمهوریوی گذشت من در آنجا اشتراک کردم. چگونه натиҷаҳо нишон додед? аз рӯи кадом намудҳо ушу тавлу баромад кардед, ушу саҳнда баромад намудед? من از روی هر دو نمود اوشو تاولو و اوشو سنده برآمد کردن نتیجه های نظررس دادم. сараввал шумо аз намуди ушу саҳнда баромад кардед. хуб дар он ҷо чанд ҳариф доштед? рақибони худро чӣ гуна мағлуб намудед? من در آنجا از ولایت سوخت دختران بودند که من با آنها قوازمایی کردم و سزاوار جای اول گشتم. بعد از آن من از نمودی اوشو تاولو برآمد کردم. در نمودی اوشو تاولو خیلی زیاد بودند و من با آنها غالب آمدم و سزاوار جای اول گشتم. дар намуди ушу тавлу бо кадом асбоб дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ баромад кардед؟ من در آنجا با شمشیر که در آنجا دوشو نام آن دوشو است من از آن برآمد کردم و باز با دیگر اسباب ها مثال گونشو با چند سان برآمد کرده سزاوار جای اول و دوم گشتم. то сафар намудан ба анамин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ муддати чанд рӯз бо анамин шамшер шумо машқу тамрин кардед ва дар муддати чӣ қадар вақт омода шудед؟ من در مدت خیلی طولانی شمشیر را از خود نمودم زیرا با شمشیر کار کردن دشوار است. برای همین من در مدت خیلی زیاد این را از خود کردم. мусаллам аст ки гузарондани ҳамошои таълимиву тамринӣ берун аз марзи ватан ба таҷрибаи ғанӣ пайдо кардани варзишгарон мусоидат мекунад. гарчанде федератсияи мазкур ин иқдомро роҳандозӣ накардааст, лек дар гузарондани курсҳои бозомӯзӣ бо даъвати мутахассисон аз хориҷи кишвар алалхусус аз ҷумҳурии мардумии чин саҳми назаррас дорад. аз федератсияи байналмилалие ки яъне ки мардуми чин яъне ки аз соли 2016 дар ҷумҳурии Тоҷикистон онҷо яъне ки мураббиёи доварои бо таҷриба дар инҷо мураббиёни бо таҷриба омада мо бо онҳо яъне ки семинар машваратҳо гузарондем ва аз тамоми нозикиҳои ин намуди варзиш бохабар шудем. яъне ки дар чуноне ки ногуфта намуда ки дар соли 2019 яъне ки дар шаҳри дар ҷумҳурии мардуми чин дар шаҳри шанхай ки мо мусобиқаи осиё баргузор гардид, мо варзишгарои худ мо дар он ҷо сафарбар намудем ва дар он ҷо варзишгарони мо сазовори 2 медали биринҷӣ гаштем ва хеле ин натиҷаи хуб буд. ва дар соли 2019 ки дар чемпионати ҷаҳон ки варзишгарони мо дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар он ҷо зиёда аз 12 варзишгари мо иштирок намуданд ва якин қаҳрамони ҷаҳонро яъне ки хуршедзода мирзода алихон ба даст овардан. ин хеле натиҷаҳои хуб аст ки дар соли 2019 мисол натиҷаҳои хубро ба даст оваранд. ва элеонора, то ҷое ки мо маълумот дорем шумо дар фестивалҳо низ иштирок мекунед. хуб дар ин фестивалҳо чӣ гуна шумо баромад мекунед ва чӣ гуна тайёрӣ мебинед? бо кадом асбобҳо иштирок мекунед? ما تیاری خودمان را خیلی جدی میبینیم زیرا نه تنها من بلکه همه ورزشکاران با چوب و شمشیر این اصول ها را اجرا میکنن. برای همین ما تیاری زیاد میبینیم و در تالار ورزشی تاجورس فستیوال شد و در آنجا از همه نمودی ورزش ها اومدن، جتکوندو، کاراته دو، گیمناستیکا. آنها در آنجا خیلی فستیوال کلان بود و ما نیز در آنجا اشتراک کردیم. در آن همین فستیوال شما اشتراک نمودید و چگونه اسباب‌ها را استفاده نمودید؟ من در این فستیوال با گونشو یعنی چوب اشتراک کردم و در آنجا هنر خودم را نشان دادم. چگونه به هنر شما بها دادن؟ مربی به من بهای خیلی خوب دادن زیرا من در آنجا با چوب اولین بارم بود و در آنجا من اشتراک کردم و مربی خیلی خوشحال شد. بیشتر برای شما
дар фестивал баромад кардан осонтар аст ё ин ки дар мусобиқаҳо? дар мусобиқа иҷро кардан ин хеле душвор аст, зеро ки қувваозмоӣ мекунӣ бо ҳар як рақибат, бояд ту муҳориба кунӣ. дар фестивал бошад озод чӣ хеле хоҳӣ иҷро мекунӣ. соли гузашта дар шаҳри бостонии хуҷанд мусобиқаи ҷумҳуравӣ ва сабқати осиёи марказӣ оид ба ушу доир гардид. Элеонора ҳам ба узви мукаммали дастаи шаҳри Душанбе шомил шуд. акнун ӯ барои аввалин маротиба қувваашро дар мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ дошта санҷид. ин дафъа ҳам устодашро ноумед накард. мусобиқаи осиёи марказӣ дар вилояти Сур баргузор гардид. зиёда аз 5 давлати дунё, яъне ки Узбекистон, Туркменистон, Қазоқистон ва Қирғизистон ва Тоҷикистон дар он ҷо ҳузур доштанд. яъне ки дастаи Мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди ушу санда ва ушу тавлу, яъне ки Файз ва Эленоро дар он ҷо ҳамчун варзишгар иштирок намуд. Эленора, чанд маротиба шумо ба шаҳри Хуҷанд сафар кардед ва дар мусобиқаҳо иштирок намудед? 4 маротиба дар мусобиқаҳо иштирок кардам. ҷумҳуриявӣ 3 маротибаш ҷумҳуриявӣ буд ва 4 маротибаш ин Осиё буд, ки дар мобайни 4 давлат гузашт. Эленора, дар он ҷо албатта варзишгар духтарони вилояти Суғд ҳам хело фаъол ҳастанд ва шумо бо онҳо чӣ гуна дар ин мусобиқаҳо истодагарӣ кардед? духтарони Хуҷанд хеле фаъолтаранд ва ман бо онҳо ба ин нигоҳ накарда қувваи худро дар он ҷо санҷидам ва дар он ҷо ғолиб омадам. варзишгар духтарони вилояти Суғд ман бо онҳо дӯст шудам. онҳо ба ман баҳои хеле хуб доданд. 4 маротиба шумо дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок намудед. ин мусобиқа яъне дар шаҳри Хуҷанд баргузор шуд, ки дар ин мусобиқот аз дигар давлатҳо низ варзишгарон иштирок намуданд. хуб, мехостем дар ин бобат каме ҳарф занем. мусобиқаи Осиё шуда гузашт, ки аз 4 давлат иштирок мекарданд: Қазоқистон, Узбекистон, Туркменистон, Қирғизистон. дар он ҷо ман аз намуди ҳар ду намуд ушу санда ва ушу тавлу баромад кардам. ин мусобиқаи аввалине буд, ки шумо бо варзишгарони дигар давлатҳо рӯбарӯ шудед, қуввасанҷӣ намудед. барои шумо мушкил набуд дар анамин мусобиқот, яъне дар анамин мусобиқоти сатҳи осиёӣ? албатта ин намуди варзиш ҳам дар дигар давлатҳо тараққиёти худро ёфтааст ва варзишгарони бо таҷриба ҳам низ дар ин мусобиқот иштирок намуданд. мо мехостем, ки дар бобати ана ҳамин қувваозмоии шумо, дар бобати ана ҳамин чӣ гуна натиҷа нишон додани шумо мехостем, ки бифаҳмем. албатта мусобиқаи шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ дигар асту мусобиқаи Осиё дигар аст, зеро дар мусобиқаи осиёӣ аз давлатҳои дигар меояд ва масъулияти мо дар он ҷо хеле зиёд аст. аз уҳдаи супоришҳои додаи мураббӣ хеле ба хубӣ баромадам. рақибам, ки аз Қирғизистон буд, ман бо он баромад кардам ва онро мағлуб намудам. дар намуди ушу тавлу бошад, аз 4 давлати буд, як рақиби доштам ва як рақиби дигарам аз шаҳри Хуҷанд буд ва онҳоро мағлуб кардам ва дар он ҷо ҷои якуму дуюм гирифтам. аз намуди ушу чайнсан ҷои дуюм гирифтам, зеро дар он ҷо ҳарифони ман хеле пурзур буданд ва давшу бошад, яъне шамшер, ман аз он сазовор ҷои аввал гардидам. дар намуди ушу санда бо варзишгари қирғизистонӣ рақобат кардед. албатта дар ушу санда шумо муҳориба мекунед бо ҳарифи худ. чӣ гуна рақиби худро шикаст додед? рақибам, ки аз кишвари Қирғизистон буд, ман бо он қувваозмоӣ кардам. ҳисси ватандӯстии ман зиёд шуду ман онро мағлуб намудам. айни замон дар Тоҷикистон ду намуди ушу тавлу ва ушу санда амал мекунад. тавре ки аён гашт, Мавлон Сафаров бештар ба наврасон нозикиҳои ушу санда ва ушу тавлуро меомӯзонад. истифода барии тарзу усулҳои варзиши дар ушу санда маҳдуд нест. ба ин намуди ушу, ки ҳамзамон муҳорибаи танбатани хитоӣ ҳам мегӯянд, дар ҷумҳуриямон мусобиқаҳои гуногун ташкил карда мешавад. иҷрои тарзу усулҳои ушу дар қиёс бо дигари якарбаҳои шарқӣ тафовут дорад, аниқтараш нозукона иҷро мегардад. ба ин тарз наврасон ба ин маҳфил аз рӯи ҳавас аъзо нашудаанд.
вақте ки дар дохили тоҷикистон баромад мекунед дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ ин на он қадар мушкил аст ва берун аз кишвар мисол рақобат кардан ин хеле бо дигар варзишгару духтароне ки дар он хеле тамринҳои хуб нишон додан онҳо дар мусобиқаҳои мисол сатҳи байналмилалӣ бисёр иштирок кардан бо ин гуна варзишгарон рақобат кардан хеле мушкилтар аст ва файз ва элеонора ин мушкилиро нигоҳ накарда бар он рақобат кард ва бо чандтоашонро бо нокаути техникӣ онҳоро мағлуб намуд. Мо хеле хурсанд шудем. дар варзиш шумо хело натиҷаҳои хубтар нишон додаед ва акнун мехостем бифаҳмем ки дар мактаб таҳсил чӣ гуна аст. варзишгар новобаста аз машқ карданаш бояд фанҳо ва забонҳои хориҷиро донад, зеро шахсе ки донишманд набошад муваффақ намешавад. дар мактаб бештар кадом фанҳоро меписандед? ман бештар забонҳои хориҷӣ ва забон адабиёти тоҷикро бисёртар шавқ дорам. аз забонҳои хориҷӣ кадом забонро медонед? забони хитоӣ ва англисӣ. элеонора, соли 2022 бозиҳои олимпӣ дар Рио де Жанейрои Бразилия, яъне миёни наврасон баргузор мешавад ки намуди ушу ба барномаи ан ҳамин бозиҳои олимпӣ дохил шудааст. оё мақсади иштирок намудан дар ан ҳамин бозиҳои олимпиро доред шумо? албатта ман бо мураббиам хеле кӯшиш мекунем ва машқу тамринҳоро зиёд мекунем то ин ки дар бозиҳои олимпӣ мехоҳам иштирок кунам ва сазовори ҷои намоён гардам. мехоҳам ки миллати тоҷик ҳамеша солиму сарбаланд бошад. дар корномаи варзишӣ минбаъдаи шумо барори комёбиро хоҳон ҳастем ва бошад ки дар ан ҳамин бозиҳои олимпӣ шумо ширкат варзеду парчами давлати азизамонро дар ин бозиҳои олимпӣ баланд бардоред. ташаккур. чуноне ки қаблан зикр кардем, аз машқу тамринҳои Элеонора 6 сол сипарӣ шудааст ва ӯ борҳо қувваи худро дар мусобиқаҳои мухталиф санҷида бештар шаҳди пирӯзиро чашидааст. аз ин хотир масъулин дар оянда аз вай умедҳои калон доранд ва мақсади аввалин дараҷаи онҳон сафарбар намудани Элеонора ба мусобиқаҳои сатҳи баланд бозиҳои тобистонаи олимпӣ миёни наврасон дар соли 2022 мебошад. умедворем ки имтиҳонҳои ҷиддии минбаъда ба қаҳрамони барномаамон муваффақияту пирӯзиҳои нав ба навро ба бор меорад.